Нақл кардаанд, ки марди беимоне буд, ки зани муъмину мусулмоне дошт. Ин зан тамоми корҳояшро бо бисмиллоҳи раҳмони раҳим оғоз мекард. Марди беимон аз ин кори занаш ҳамеша ғазабнок мешуд ва саъй мекард, ки ӯро аз ин кор боз дорад. Рӯзе он мард тангаи тиллоеро ба занаш дод ва гуфт, ки ҳамчун амонат онро нигаҳдорӣ кунад. Зан тангаро гирифт ва бо гуфтани бисмиллоҳи раҳмони раҳим онро дар як қитъа порчае печонид ва бо зикри бисмиллоҳ онро дар як гӯшаи хона пинҳон кард. Шавҳараш ба таври махфиёна он тангаро дуздид ва ба дарё андохт, то ин ки ҳамсарашро муттаҳам ва хиҷолатзада кунад ва гуфтани бисмиллоҳро барои ӯ беарзиш нишон диҳад. Марди беимон баъд аз ин кор ба мағозаи худ рафт. Рӯз бегоҳ шуд ва моҳифурӯше аз канори мағозаи ӯ мегузашт. Мард ҳавасаш омаду дуто моҳӣ харид ва ба хонааш бурд. Занаш моҳиҳоро тоза карда истода буд, ки ногаҳон аз шиками яке аз онҳо тангаи тилло берун омад. Зан тангаро шинохт ва бисмиллоҳ гуфта гирифту дар ҷои аввалаш гузошт. Баъд аз хӯрдани хӯроки шом шавҳар аз занаш тангаи тиллоро суроғ кард. Зан бисмиллоҳ гуфта аз ҷояш бархосту рафт ва тангаро овард. Шавҳараш бо дидани танга ранг аз рӯяш парид. Ӯ чанд лаҳза хомӯш монду ба фикр ғалтид. Баъд аз он сар ба саҷдаи илоҳӣ ниҳоду аз ҷумлаи муъминон гардид.